الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على إمام الموحدين الذي بعث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله سبحانه وتعالى این حلقه 18 از آموزش توحید است و إن شاء الله در این حلقه به شما کمی سخنهای علما را در موضوع اون 4 آیتی که پیش از این حلقه در حلقه 17 گذاشتیم بیان می نماییم و این چنین احادیث رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و بخصوص یک حدیث صحیحی که به نهایت واضح و روشن معنای توحید و معنای لا اله الا الله را بیان می کند به شما شرح و توضیح می دهیم. برادرانم و خواهران موحدم، در حلقه گذشته در حلقه 17 ما به شما 4 آیت را تفسیر کردیم، معنیش را بیان نمودیم که این 4 آیت بیان کننده معنای توحید، معنای شهادت لا اله الا الله بود. شهادت لا اله الا الله چی معنی دارد؟ به زبان تاجیکی شهادت دادن یعنی به زبان گفتن لا اله الا الله، اقرار و تصدیق کردن با دل، با قلب، دانستن معنای لا اله الا الله و عمل نمودن به طلبات و مقتضای لا اله الا الله و کفر بالطاغوت، کفر ورزیدن به طاغوت. معنای شهادت همین است. لا اله الا الله معنایش نیست معبود، یعنی یک ذاتی که پرستیده شود، عبادت کرده شود، یک ذاتی که ربوبیت و الوهیت و اسما و صفات داشته باشد. این چنین ذاتی نیست، یگان ذاتی نیست که پرستیده بشود بر حق بجز الله سبحانه و تعالی. یعنی یگانه ذاتی که پرستیده می شود، عبادت کرده می شود و این ذات و این معبود یکتا هست و تنها هست و حق است، باید پرستیده شود، این الله است. و دیگر همه الها و معبودانی که در این دنیا پرستیده می شود همه اش باطل است. یعنی قبر پرستان قبر می پرستند، سنگ پرستان سنگ می پرستند، درخت پرستان درخت می پرستند، گاو می پرستند، موش و خر و دیگر چیزها را می پرستند. همه این چیزها باطل است، عبادت کردنش باطل است، چرا که بجز الله دیگر چیزها مستحق عبادت نیست. همه این چیزها مخلوق الله است. اما بنده های الله گمراه شدند و به خودشان الهانی معبودان باطل را اختیار کردند و مشرک شدند و کافر به الله سبحانه و تعالی، به خالقشان، به ربشان شدند. انمی معنای لا اله الا الله است. این 4 آیتی که بیان نمودیم، سوره اسراء آیت 57، سوره زخرف آیت 26 و 27، سوره توبه آیت 31 و سوره بقره آیت 126، هر 4 این آیت و دیگر صدها آیت دیگر در قرآن عظیم الشأن معنای توحید را بیان می کند و می گوید که توحید این افراد الله سبحانه و تعالی بالعباده، یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در عبادت، توحید الوهیت، توحید ربوبیت، یگانه دانستن الله سبحانه و تعالی در خالقیت، در مالکیت، یعنی در خلق و در ملک و در رزق ризқ. Яъне имрӯз уммати ислом ва дигар умматҳо мушкилиашон дар тавҳиди рубубият нест, чаро ки ҳама иқрор мекунанд, ҳама медонанд ки розиқашон Аллоҳ аст, холиқашон Аллоҳ аст, яъне ризқдиҳанда Аллоҳ аст, халқ карда Аллоҳ аст ва миронанда ҳам Аллоҳ аст, зиндакунанда ҳам Аллоҳ аст, мутасаррифу тағйирдиҳандаву нигаҳдорандаи ин замину осмону ин фалак Аллоҳ аст. Ин тавҳиди рубубият аст ва ба ин намуди тавҳид мушрики Қурайш, Абу Ҷаҳл, Абу Лаҳаб, Абу Толиб ки кофир вафот кардаанд, инҳо имон доштанд. Аммо ин як намуди тавҳид аст. Ҳама медонад ки ин замин созанда дорад, холиқ дорад, подшоҳ дорад, раб дорад, ин Аллоҳ аст. Аммо бо ин фаҳмидани як намуди тавҳид инсон мусалмон намешавад. Шумо бояд хуб бидонед. Агар шумо донед, иқрор кунед ки Аллоҳ ризқдиҳанда худаш ҳаст, Аллоҳ худаш мемиронад, Аллоҳ худаш зинда мекунад, Аллоҳ худаш инсонро ба дунё меоварад, Аллоҳ худаш борон меборонад, Аллоҳ худаш замини осмонро ҳифз мекунад, Аллоҳ ҳокими ин дунё аст. Ин тавҳиди рубубият аст. Бо ин мусалмон намешавед. Ба ин тавҳидатон бояд як намуди тавҳиди дигар бояд ҳамроҳ бишавад. Номи ин тавҳиди дуввум тавҳиди улуҳият аст, тавҳиди ибодат. Яъне баъд аз ин ки фаҳмидед ки Аллоҳ худаш холиқ асту розиқ асту ҳоким аст, рабб аст, баъд аз ин бояд ягона ҳамин Аллоҳро ибодат бикунед. Тамоми амалҳоятонро танҳо ба Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала анҷом бидиҳед. Пас тавҳиди улуҳият муҳимтарин намуди тавҳид аст, тавҳиди ибодат, анҷом додани ибодат ба Аллоҳ. Имрӯз назар мекунем ба мусалмонони миллати тоҷик. Ҳар шаҳре, ҳар деҳае мусалмон дорад, аммо бечорагон аз тавҳид бехабаранд. Вақте ки мепурсӣ мусалмони тоҷик, мусалмон мегӯяд бале мусалмонам. Суол мекунӣ ки исбот кун ки ту мусалмонӣ, мегӯяд ман ла илаҳа иллаллоҳ мегӯям ва мегӯям ки Аллоҳ худаш ризқ медиҳад, худаш холиқ аст. Ин тавҳид тавҳиди қисми якум, тавҳиди рубубият аст. Ин намуди тавҳидро мушрикҳо, кофирҳо ҳам иқрор доранд ва мушрикини замони паёмбарам ин намуди тавҳидро иқрор карданд. Бо ин мусалмон намешавед. Мегӯяд ман мусалмонам, мегӯям ки Аллоҳ моро халқ кард, Аллоҳ ин замину осмонро халқ кард, худаш никоҳ мекунад, розиқ аст, ин боронро Аллоҳ мерезонад. Аммо мебинӣ ки қабрро дуо мекунад, ба қабр ибодатро сарф мекунад. Чӣ гуна ибодат? Дуо. Меравад аз қабр талаб мекунад. Дуо ин ибодат аст. Ҳамин дуоро ба қабр сарф кард, пас мушрик шуд. Дуоро бояд ба Аллоҳ анҷом медод. Аз Аллоҳ бояд металабид, аз Аллоҳ талаби кӯмак мекард, аз Аллоҳ талаби наҷот бояд мекард, аз Аллоҳ бояд талаби дур шудани балову мусибат мекард. Аммо ба назди қабр рафт, ба назди дарахте рафт, ба назди мазоре рафт, ба назди мақбараве рафт, ба назди эшоне рафт. Аллоҳу лмустаъан. Тавҳиди улуҳият нобуд шуд, ибодатро ба ғайри Аллоҳ анҷом дод, мушрик шуд. Пас ҳамин чор ояте ки мо баён намудем 100% ошкору водеҳ мефаҳмонад ки мо бояд тавҳиди улуҳиятро ба ҷо биёварем, муваҳҳид бошем. Ин чор оят мефаҳмонад, ки тавҳид муҳимтарин намуди тавҳиде, ки имрӯз мардум фаромӯш кардаанд, ин тавҳиди ибодат аст, тавҳиди улуҳият аст, тавҳиди амалӣ аст. Дар амал гумроҳ шудем. Тавҳиди талабу қасд аст. Барак Аллоҳу фикум. Пас мегӯем, аз ин оятҳо бармеояд, гирифта мешавад, ки маънои тавҳид ин ифраду Аллоҳи субҳанаҳу ва таъала фил ибода валкуфру биттоғут ва бароату мин ашширки ва аҳли. Ягона донистани Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар ибодат ва куфр варзидан ба тоғутҳо ва бароат ҷустан аз ширк ва мушрикин. Ана мин маънои тавҳид аст. Ва ба ҳамин маъно тамоми уламои аҳли суннат валҷамоат иҷмоъ кардаанд. Аз чор мазҳаб, мазҳаби Абу Ҳанифа, имом Молик, имом Шофеӣ, имом Аҳмад ибни Ҳанбал ва дигар аз уламо ҳама ба ҳамин иҷмоъ кардаанд. Ин чор ояти гузашта мефаҳмонад, ки ҳар касе, ки ба ҷуз Аллоҳ чизи дигареро ибодат мекунад, мушрик аст, ширки акбарро мекунад. Ва ин тафсири саҳобагон аст. Аз Абдуллоҳ ибни Аббас, Абдуллоҳ ибни Масъуд ва дигар аз саҳобагон радияллоҳу анҳум, ки ҳамчунин баён намудаанд, ки ҳар касе, ки ҷинро мепарастад, қабрро мепарастад, малоика, мо ба забони тоҷикӣ фаришта мегӯем, дурусташ бояд малоика бигӯем, малоикаро мепарастад, ё авлиёе, ё солиҳинро, ё ки эшонеро, ё касеро напарастад, ё дарахтеро, ё ҳайвонеро, ин мушрик аст. Барак Аллоҳу фикум. Ва ин оятҳои мо ба ҳаминҳо рад мекунад, ба ҳаминҳо рад мезанад. Ва инчунин ин чор оят рад мекунад ақидаи ботили касонеро, ки мегӯянд тавҳид ин як калимаи бемаъно ҳаст. Алъиязу биллаҳ. Ё мегӯянд тавҳид ин фақат гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ аст. Яъне ла илаҳа иллаллоҳ гӯӣ, ту тамом мусалмонӣ. Ақидаи мурҷиаҳо, ҷаҳмиҳо, каллобиҳо ё ки карромиҳо ё ки ашъариву мотуридӣ ҳамин аст. Имрӯз мадхалиҳо ҳам ба ҳамин роҳ мераванд. Яъне касе, ки ла илаҳа иллаллоҳ гуфт, дигар ҷояш ҷаннат аст, амал лозим нест ва тамом аст. Ин ақида ақидаи ботил аст. Бояд ва бояд ботил будани ин ақидаро мо бояд бидонем. Барак Аллоҳу фикум. Дар маънои калимаи ла илаҳа иллаллоҳ ё ки дар маънои тавҳид аҳли бидъат дар ҳақиқат хато кардаанд, ғалат кардаанд ва гумроҳ шудаанд. Якумин қисми онҳо касоне, ки тавҳидро хато фаҳмидаанд, ин ғулоти мурҷиа ҳаст. Дар боби тавҳид мегӯянд, ки фақат ла илаҳа иллаллоҳро талаффуз кунӣ кофӣ аст. Яъне ла илаҳа иллаллоҳ бигӯӣ, ту мусалмонӣ, маънояшро надонӣ ҳам боке надорад, амал накунӣ ҳам боке надорад. Ин албатта қавли ғалат ва қавли мурҷиаҳо аст. Дар қадим ин мурҷиаҳоро карромия гуфта мешуд. Имрӯз суфиҳои қубурӣ, суфиҳои қабрпараст ҳамин суханро мегӯянд. Суфиҳои қабрпараст маънои тавҳидро хато мефаҳманд. Ҳар касе, ки суфӣ ҳаст, оқибаташ гумроҳист, бар он ки тавҳидро хато мефаҳмад, калимаи тавҳид маъноашро хато мефаҳмад. Калимаи тавҳидро вақте ки хато фаҳмидед, баъд аз ин амал хато мешавад. Инҳо мегӯянд вақте ки ла илаҳа иллаллоҳ гуфти мусалмонӣ, баъд аз ин ширкро анҷом медиҳаду мушрик мешавад. Ва имрӯз як иддае аз асрониин, як иддае бигӯем ҳатто худашонро ба аҳли суннат наздик мекунанд, аммо аҳли суннат аз онҳо барӣ ҳаст, ба монанди мадхалиҳо ё ки ҷомиҳо, инҳо мегӯянд ла илаҳа иллаллоҳ касе ки мегӯяд тамом наҷот меёбад, ҳатто маънияшро нафаҳмаданд, ҳоло он ки иҷмои уламо мухолифи ин аст, чӣ хеле ки баён намудем. Ва дуввумин иддае ки маънои ла илаҳа иллаллоҳро хато мефаҳманд, касоне ҳастанд ки мегӯянд ҳар касе ки ла илаҳа иллаллоҳ яъне тавҳидро талаффуз кунад ва эътиқод дошта бошад, инҳо ҳам хато мекунанд. Ва севумин гурӯҳе ки дар тавҳид хато мекунанд, инҳо касоне ҳастанд ки маънои тавҳидро мефаҳманд, аммо албатта маънои тавҳидро дуруст мефаҳманд. Мегӯянд ки тавҳид ин ба забон аст, ба амал аст, ба эътиқод аст. Яъне мо муваҳҳид фақат набояд ба забон бошем, балки амалан ҳам муваҳҳид бошем, эътиқоди қалбии мо ҳам, даруни мо ҳам муваҳҳид бошад. Ин севум идда медонанд, мефаҳманд, ҳақиқатро фаҳмиданд, аммо амал намекунанд, амал ба тавҳид намекунанд, балки ширкиёт доранд, куфриёт доранд. Онҳо мегӯянд мо узр дорем, узри мо ин аст ки мо машғулем, мо дар сиёсат ҳастем ё ки дар амал ҳастем. Вақте ки муваҳҳид шудем, амали мо аз дасти мо мерад, тиҷорати мо аз дасти мо мерад, курсии мо аз дасти мо мерад, ё ки мансаби мо аз дасти мо мерад. Инҳо дунёпарастон ҳастанд ва албатта инҳо ба ширк, ширки ҳавопарастӣ воқеъ шуданд. Ин чор ояте ки баён намудем, ба ҳамаи ин се намуд идда рад мезанад, чаро ки ин чор ояте ки тафсир намудем дар ҳалқаи гузашта баён намуд ки тавҳид ин амалро танҳо ба ибодатро ба Аллоҳ анҷом додан ва куфр бар тоғут варзидан ва бароат ҷустан аз мушрикину аз куффору аз ширк. Барои ҳамин шейх Муҳаммад ибн Абдулваҳҳаб ва тамоми шогирдонашон зикр мекунанд, чӣ хеле ки дар тафсири тавҳид шейх Сулайман ибн Абдуллоҳ дар Тайсир Азиз алҳамид ё ки Абдурраҳман ибну Ҳасан дар китоби Фатҳулмаҷид ё ки Ҳамад ибн Атиқ дар китоби Ибтолу тандид зикр мекунанд ва мегӯянд ки тавҳид яъне ифродуллоҳи субҳанаҳу ва таъала фи дуа. Тавҳид яъне ягона донистани Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар дуо, яъне талаби кӯмак кардан, талаби паноҳ кардан, талаби наҷот кардан, талаби восита кардан. Дар ҳамаи ин ҳолат ягона Аллоҳро дуо кардан ва ягона донистани Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала, ягона қарор додани Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар итоат. Яъне мо итоати мутлақро танҳо ба Аллоҳу расулаш бигзорем ва ба ғайри Аллоҳу расул итоати мутлақ накунем. Ҳар касе ки мувофиқи Қуръону суннат аст итоат мекунем ва дар ғайри ин сурат итоат намекунем. Ва ягонагии Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала дар муҳаббат. Ва чорумаш тарки ширк, тарк намудани ширк ва бароат ҷустан аз мушрикин, тарк намудани тоғут ва бароат намудан аз тоғутҳо. Ана ҳамин маънои комилии тавҳид аст. Баракаллоҳу фикум. Ин буд ки чор оят ба ману шумо ин чизҳоро таълим дод ва баён намуд. Баракаллоҳу фикум. Пас замоне ки ин маънои дурусти тавҳидро фаҳмидӣ, хушбахт мегардӣ, қалбат озод мешавад, қалбат пур аз нур мегардад ва наҷот меёбӣ. Ва ҳоло мехоҳам дар масъалаи муҳаббат, дар масъалаи яъне дӯстдории Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ва ширк дар муҳаббат як қоидаи бузургеро ба шумо баён бикунам. Қоида ин аст ки уламо мегӯянд: أن من أحب شيئا ففعل من أجله كفرا أو شركا فقد اتخذه إلها فليس من أهل لا إله إلا الله ولم يعرف التوحيد ولم يعمل به هذه. یعنی ببینید، هر کسی که یک چیزی را دوست بدارد و به خاطر همین چیزی دوست داشته اش کفر را و شرک را انجام بدهد، پس به تحقیق همون چیز را اله خود، معبود خود گرفته است و این انسان از اهل لا اله الا الله نیست و معنای توحید را نفهمیده است و به توحید عمل نکرده است. پس یک چیز را دوست داشتی و به خاطر همون کفر و شرک را انجام دادی، پس بدان که تو اون چیز را برابر الله کردی یا از الله زیاد دوست داشتی و این شرک است. و این آیت هایی که ما به شما بگفتیم همه اینها را رد میکند. شرک در محبت، شرک در اطاعت. سوره توبه 31 شرک در اطاعت رو رد میکند و سوره بقره 126 شرک در محبت رو رد میکند. بارک الله فیکم. و حالا به شما بیان میکنیم حدیثی صحیحی که در باب بیان توحید آمده است. این حدیث را امام مسلم در صحیحشان روایت میکنند. امام مسلم در کتاب صحیحشان روایت میکنند. حدیث از ابی مالک الاشجعی روایت شده است، از پدرشون. ابی مالک الاشجعی از پدرش روایت میکند که رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفتند: من قال لا اله الا الله وكفر بما يعبد من دون الله حرم ماله ودمه وحسابه عند الله. هر کسی که بگوید لا اله الا الله، نیست معبودی بر حق بجز الله، و بعد از این رو گفتن کفر ورزد به همه آن چیزی که بجز الله پرستیده می شود، عبادت کرده می شود، پس خون این حرام است. یعنی هیچ کس خون این را حق ندارد که بریزاند. مال این حرام است، یعنی مسلمان حق ندارد که مال این انسان را بگیرد. اسلام این انسان را حفظ می کند. به مجرد گفتن لا اله الا الله و فهمیدن معنایش که او را شرح می دهیم و به طاغوت کفر ورزیدنش، مالش و خونش حفظ می شود و حساب این در نزد الله است. و خود الله به باقی مانده کارش اگر دروغ گفته باشد، اگر ظاهرا گفته باشد و باطنا نفاق داشته باشد که ما بیخبریم، ما فقط بر ظاهر میبینیم، داخلی کسی را ما تفتیش کرده نمیتوانیم، الله خودش به این حساب میکند. حدیث حدیث صحیح است، امام مسلم روایت میکنند، در کتاب صحیح مسلم آمده است. این حدیث به نهایت آشکار و واضح معنای لا اله الا الله یا که توحید را بیان میکند. توحید این همون لا اله الا الله است. لا اله الا الله کلمه توحید است. توحید لا اله الا الله است. یعنی هر کسی که لا اله الا الله را بگوید، فقط به زبانش بگوید کافی هست؟ نه، بلکه به زبانش بگوید، به زبان، به دل و به جسم. چگونه؟ به زبانش تلفظ بکند، یعنی لا اله الا الله بگوید، معنیش را داند، معنیش را فهمد. ندانسته گفتن فایده ندارد. هر کسی که لا اله الا الله میگوید نمیداند، فایده ندارد، مسلمان نمیشود، کافر است. و به دلش اعتقاد بکند. اعتقاد یعنی چی؟ اقرار بکند، تصدیق بکند. ҳамун маънее ки аз ин калимаи тавҳид фаҳмид иқрор бикунад, тасдиқ бикунад, қабул бикунад ва ба ҷисмаш амал бикунад, инқиёд бикунад. Бубинед, ба забон талаффуз кардан, ба дил эътиқод, иқрору тасдиқ кардан ва ба амал ё ки ба ҷисм амал намудан. Амал намудан ба талаботҳои ла илаҳа иллаллоҳ. Маънои ҳадис ҳамин аст. Албатта мурҷиаҳо хато мефаҳманд. Онҳо гумон мекунанд ки ҳар касе ки ла илаҳа иллаллоҳ фақат бигӯяд наҷот меёбад. На валлоҳи, ин хато аст. Барои ҳамин дар минтақаи ману шумо мусалмонҳо ҳамин чунин фикр мекунанд. Фикр мекунанд ки ла илаҳа иллаллоҳ гуфти дилат пок бошад, тамом аст. Ин ақида ақидаи мурҷиа аст, ақидаи мотуридӣ аст, ақидаи аҳли суннат валҷамоат, ақидаи саҳобагон, манҳаҷи расулаллоҳ нест. Ақидаи саҳеҳ, манҳаҷи расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам, фаҳми салафи солеҳ чӣ буд? Ҳар касе ки ла илаҳа иллаллоҳро бигӯяд, маънояшро дониста, нест маъбуди барҳақ ба ҷуз Аллоҳ, тамоми илоҳони ботилро рад бикунад, куфр битоғут варзад, Аллоҳро исбот бикунад, ягонагиашро дар рубубият, улуҳият, асмо ва сифот. Ягон ширке анҷом надиҳад, ширкро тарк бикунад. Талаффузи ла илаҳа иллаллоҳ вақте ки мекунад, ба қалбаш, ба дилаш иқрор кунад, эътиқод кунад, қабул кунад, тасдиқ кунад. Ин ҳама қавли қалб аст, суханҳои қалб аст ва ба ҷисмаш амал бикунад. Ла илаҳа иллаллоҳ талабот дорад. Талаботаш амал намудан ба рукнҳои ислом, намоз хондан, закот додан, ба ҷисм. Баракаллоҳу фикум. Пас мурҷиаҳо фикр мекунанд ки эътиқод кунад ё сухан кунад кофӣ ҳаст ва амалро аз тавҳид намедонанд. Ё ки карромияҳои мурҷиа мегӯянд ки фақат гуфтани ла илаҳа иллаллоҳ кофӣ аст, ки албатта ин ғалат аст. Ва ҳатман бояд бидонед ки куфр варзидан ба тоғут, яъне рад кардани тоғут, инкор намудани тоғут, ин фарзи айн аст, ин аз тавҳид аст. Маъноаш ин аст ки амал намудан ба тавҳид ва эътиқод намудани тавҳид худаш кофӣ нест, балки ба тавҳид як чизи дигар бояд ҳамроҳ шавад. Ин чист? Ин куфр бар тоғут аст. Куфр варзидан ба ҳамаи он чизҳое ки ба ҷуз Аллоҳ ибодат карда мешавад, парастида мешавад. Куфр варзидан имрӯз дар ин замони ҳозир бигӯем, куфр варзидан ба қабрҳо, куфр варзидан ба маконҳои ширкӣ, куфр варзидан аз мушрикин, аз суфиҳову қубуриҳову рад кардани онҳо, дур шудан аз инҳо, бароат намудан аз онҳо, ё ҳокимоне ки ба ҳукми ғайри Аллоҳ ҳукм мекунанду мушриканду кофиранд, маҳкамаҳое ки ба ҳукми ғайри Аллоҳ ҳукм мекунанду кофиранд, ё лашкарони онҳо, ё тарафдорони онҳо, ё ҳизбу ҳаракатҳое ки мухолифи аҳкоми илоҳӣ аст, ё он ҳизбу ҷамоатҳое ки худро ба ислом нисбат медиҳад, аммо аз тавҳид бехабар асту ба тавҳид меҷангад, эълонаш илмонӣ ҳасту либералӣ ҳасту демократӣ аст. Куфр варзидан ба онҳо, ҳамонҳоро тарк кардан, аз ҳамонҳо дур шудан, ҳамонҳоро бадиашро фаҳмидану бадиашро баён кардан, анамин тавҳид аст. Баъд аз ин ки шумо ҳамчунин мефаҳмед, баъд аз ин шумо мусалмон мешавед ва хуни моли шумо ба дигар мусалмонҳо ҳаром аст. Баракаллоҳу фикум. Бо ҳамин қадр мо имрӯза суханамонро ва дарсамонро ба поён мерасонем ва биизниллаҳ дар ҳалқаи оянда ба шумо Ин ҳадисро боз ба масоили дигаре ки боқӣ мондааст баён мекунему ин ҳадисро шарҳ медиҳем. Барак Аллоҳ фик.